ҳаматон ба салому алейкум дӯстони азиз. Ман имрӯз боз як дастафки моҳ нави моҳ имрӯз 13 ноябри 2020 модарҷони меҳрубони моҳ 82 сола мешавам ва ин гули тару тоза барои модарҷон ва поли роза инам барои модарҷони меҳрубони моҳ ҷаннатум онам навишта шудааст. баъзе касоҳо савол метиҳанд ки барои гул чӣ навишта шудааст. ҷаннатум онам навишта шудагӣ. дӯстони азиз, шумоям метавонед ҳамин гуна ба падар модар хешутабор ба фарзандони худ ҳамин гуна заказ кунед. дӯстони азиз, касе заказ мекардагӣ бошад 98 858 3939 98 858 3939 ба ҳамин номеро шумо метавонед заказ кунед. дӯстони азиз, ҳар гуна тортҳо ва гулҳои ҳар хела бо ду мишкачаи мо. хайр дӯстони азиз, гапро бисёр намекунем. хайр рафтем, видеои то охир тамошо мекунем.